довталабони азиз, шумо дар ростои интихоби касб нахустин интихоби ҷиддӣ ва тақдирсозӣ қарор доред, ки мазмуни зиндагӣ ва имконияти амалишавӣ орзуу ниятҳоятон ба он иртиботи бунёдӣ дорад. интихоби дурусти шумо кафолати ояндаи дурахшон ва шарти асосии татбиқи рисолати инсониятон ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ дар интихоби хеш нуқтасанҷ ва ояндабин бошед, зеро мо дар асри техника ва технология қарор дошта шоҳиди инқилобҳои бузурги саноатӣ ва рушди бесобиқаи илмҳои дақиқ ва техникаву технология қарор дорем. орзуҳои шумо маҳз дар факултети технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ амалӣ мегардад. факултети технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ ба шумо барои таҳсили босифат имконияти мусоиди касбомӯзиро фароҳам сохта. шумо бо истифода аз технологияҳои ҳамқадами замон ва таҷрибаи муваффақи устодон ба сӯи ояндаи дурахшон қадам ниҳода, ҳамчун муҳандиси варзида дар татбиқи 4 ҳадафи стратегии кишвар, таъмини истиқлолияти энергетикӣ, раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар саҳмгузор хоҳед буд. факултети технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионии донишгоҳи техникӣ дар заминаи 6 кафедра аз рӯи самтҳои системаҳои муҳофизатии иттилоот, барномасозӣ, технологияҳои инноватсионӣ, технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ, бехатарии автоматонии системаи коркарди иттилоот ва идоракунӣ, шабакаҳои алоқа ва тақсими иттилоотӣ ва информатика мутахассисони соҳавиро омода мекунад. ҳамзамон дар факултети муштараки байналмилалии технологияҳои иттилоотии донишгоҳи миллии Авроосиё ба номи Ломоносов Гумилёв, ки донишҷӯён баъди 2 соли таҳсил ба Қазоқистон сафарбар карда мешаванд. равия ва ихтисосҳои факултет комилан дар хури замон буда ба шумо барои муҳандиси варзида ва муваффақ гардидан кафолат медиҳад. хатмкунандагони факултети технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар корхонаҳои зерин кор ва фаъолият карда метавонанд. мақомотҳои иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо, ширкатҳои мобилӣ, бонкҳо, корхонаҳои саноатӣ, нерӯгоҳҳои барқӣ, муассисаҳои таълимӣ, мақомотҳои қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ, муассисаҳои тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ ва интернет-провайдерҳо. факултети технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ барои шумо маҳзани илму маърифат ва боргоҳи кашфиёту ихтироот хоҳад буд. шиори мо: ояндаи худро имрӯз бисоз.